салом дӯстон, баъди он ки маълум шуд Муҳаммад Салоҳ ҳам аз паси клуб Ливерпулро тарк карданист, акнун навбати Александр Арнолд ҳам расид. Масалан, Фабрицио Романо хабар медиҳад ки Реал Мадрид вазъияти шартномаи Трент бо Ливерпулро пайгирӣ мекунад. Маълум аст ки дифогари англиз тибқи қарордод то тобистони соли 2025 дар ин даста хоҳад буд, аммо ҷонибҳо ҳанӯз дар фикри тамдидкунии шартномаи нав нестанд. маҳз бо истифода аз чунин вазъи ҷой дошта, мадридиён ҳам ба оҳистагӣ худро ба Трент наздик мекунанд. Дар ин видео ин мавзӯъ ва дигар навигариҳои футболро мо ҳам пайгирӣ мекунем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба танаффус рафт, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. тамошои ҳамаи рақобатҳои футболиро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. агар раваду гапу чап атрофи тамдидкунии шартномаи Трент бо Ливерпул дер оғоз ёбанд ё ҷонибҳо атрофи шартҳои он ба мувофиқа наоянд, як дастаи хушбахте ба мисоли Реал аз ин кор бурд мекунад. зеро Трент Александр Арнолд на фақат як дифогари нодир ва универсалӣ ба ҳисоб меравад, балки худ машинаи асисто дониста мешавад. пасҳои голии ин дифогари англиз ҳатто дар таърих бо ҳарфҳои зарин сабт гардиданд. масалан, асисти фаромӯшнопазир ба Дивок Ориги дар бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳо зидди Барса худ шоҳкорие буд ки танҳо Арнолд онро анҷом дода метавонад. ин мавсим вобаста ба ҷароҳати Трент ҳарчанд кӯдакони клуб бо эътимод ҳам бошанд, вале набудани ӯ ва асистояш сахт эҳсос мешавад. бояд ишора кард ки Трент Александр Арнолд ҳанӯз моҳи январ дар бозии ҷоми Англия зидди Арсенал ҷароҳати зону бардошт, вале то моҳи феврал ба майдон баргашт. моҳи феврал бошад вақти бозии даври 24-уми Премер-лигаи Англия зидди Бернли дубора ҷароҳати зону аз худ дарак дод ва ӯ аз қатор афтод. интизор меравад ки Тренти 25-сола бояд ки охири ин моҳ ба майдон баргардад. агар кор атрофи тамдидкунии шартномаи Трент то ҳол чунин тавр номаълум бошад, нафари рекордгузор аз рӯи асисткуниҳо миёни дифогарон дар таърихи Премер-лигаи Англия метавонад дастаашро иваз кунад. таваҷҷӯҳи хоса нисбати Александр Арнолд на аз хабарҳои асосӣ ва ягона барои дастаи шоҳона мебошанд. Реал боз мехоҳад ба пешниҳодҳо атрофи харидории Родриго Гоес ҳам диққат кунад. харидорони асосии Родригои бразилӣ тимҳои англисӣ мебошанд ки тобистон метавонанд даст ба кор шаванд. барои бозингари бразилии нодир аз Мадрид дастҳои чун Манчестер Юнайтед ва Арсенал мароғ зоҳир карданд, вале ин чашм калон кушоданҳои нисбати бразилии ҷон ҳамчунин 85 миллион евро талаб мекунад. нархи поёнтар барои ин вингери даста Флорентино Пересро умуман ба гап намебарорад. кулли ин хабар овозҳо атрофи рафтани Родриго албатта ба омадани Мбаппе пайванд мебошад. дар ҳақиқат бо омадани Килиан ба Мадрид вазъи Родриго дар ҳайати асосӣ танг мешавад. аслан бозингари бразилӣ дар натиҷаи як муомилоти трансферӣ миёни Реалу Сантос бар ивази 45 миллион евро соли 2019 ба пойтахти Испания омада буд. ӯ дар масири 5 сол 132 маротиба бо пиноҳанҳои Бланкос ба майдон омада ба задани 24 гол даст ёфтааст. хулас ки дар қиёс ба омадани Трент ба Мадрид рафтани Родриго аз Мадрид ба ҳақиқат наздиктар аст. як навиди дигар фарогири трансфери Манситиро гирифтор аст. яке аз бозингарони гаронарзиши дастаи Гвардиола метавонад тобистон аз варзишгоҳи Иттиҳод канор равад. ин ҳам собиқ бозингари Астон Вилла Ҷек Грилиш мебошад. зеро мавсими ҷорӣ барои бозингари мунтахаби Англия номуваффақона паси сар мешавад ва ин ҳам метавонад сабаби асосӣ барои рафтан шавад. бар замми ин тобистон ин дастаи шайхонаро зарур меояд ки вобаста ба қоидаҳои молиявии фейрплей чанде аз бозингарони хешро фурӯшад. ин ҳам аз ҷониби дигар барои овардани бозингарони нав корро осон мекунад. яке аз чеҳраҳои наве ки тобистон бояд назди пеп биёяд, ин вингери Жирона Савио мебошад. Ҷек Грилишро тобистони соли 2021 бар ивази 117 миллион евро аз Астон Вилла хариданд. ин ҳам на фақат гаронтарин гузариши трансферӣ дар таърихи Премер-лигаи Англия гардид, балки қиматтарин гардиши трансферӣ бо иштироки бозингари британӣ унвон гирифт. дар мавсими ҷорӣ мо ҳеҷ кори фоидаовар дар иҷрои Ҷек надидему, баръакс ӯ мавсимро номуваффақ паси сар мекунад. дар мавриди фурӯши бозингарам албатта як сухан он аст ки ҳеҷ вақт ӯро гаронтар аз 100 миллион касе намехарад
кард ва ин ҳам худ нокомии бозорӣ барои Сити хоҳад буд. 22 бозии Грилиш бо 3 гол 1 ассист албатта на оморест ки аз бозингари беш аз 100 миллиона Пеп интизор буд. Аз ин рӯ дар сурати майли харидани чеҳраҳои нав ҷудошавӣ аз Грилиш барои Сити ҳеҷ мушкил пеш нахоҳад овард, вале муҳимтар аз ҳама ин нархи фурӯши худи Грилиш ба дигарон аст. Маҳз ҳамин нуқтаи савдо метавонад барои Ман Сити дарди сар шавад. хабари охирини мо аз футболи аврупоӣ ба бозингари тоҷик дахлдор аст. Даромади гап, бошгоҳи украинии Шахтёр нимҳиматгари хеш Хусрав Тоировро ба андозаи маоши моҳона ҷарима кардааст. сабаби асосии ҷарима ҳам лайк гузоштани бозингари тоҷик зери нашр пости саҳифаи Спортс оиди пирӯзии мунтахаби Россия зидди Сербия мебошад. ёдрас мекунем ки мунтахаби Россия дар бозии рафиқона зидди Сербия бо ҳисоби бузурги 4-0 пирӯз шуда буд ва ин ба Хусрав Тоиров ҳам писанд омадааст. вале баръакси амалҳои футболбози тоҷик ба украиниҳо чунин амали Хусрав умуман хуш наомадааст. зеро барои Украина ва мардуми он ба таври рӯшан Россия ба пуррагӣ душман аст ва дилхуд таъриф аз кори ин кишвар барояшон амали душманона дониста мешавад. футболбози тоҷик ҳам бо ин амалаш дар дастаи украинӣ ба қавле ба иззати нафси онҳо расидааст ва хайрат ки бо ҷаримаи маоши якмоҳа халос мешавад. моҳонаи Хусрав ба гуфте наздики $8000 ташкил медиҳад. ин пули ҷаримашуда бошад ба сарпарастии яке аз қушунҳои артиши Украина ба ҷанг ирсол карда мешаванд. аз ҷониби дигар кори хайрат ки бо ҷарима рӯи ҳалашро пайдо кард. украиниҳо ҳатто метавонистанд бозингари тоҷикро аз дастаам берун кунанд. дар бораи хислатҳои Хусрав Тоиров бошад ҳаминро ишора бояд кард ки аз тимҳои мунтахаб 2 маротиба берун шуданаш вобаста ба интизом метавон гуфт ки кори дурусти мураббиён ҳам будааст. ин футболбози ҷавони тоҷик ба Аврупо ҳам рафту хислаташро дуруст карда натавонист. чӣ тавре пештар Виталий Левченко ҳам ишора кард, ин бозингар бояд ки бо вуҷуди чунин маҳорату кордонӣ баръакс намунаи ибрат барои дигарон бошад, вале чунин рафторҳои ӯ ҳар маврид ӯро аз мунтахаб ва дилхоҳ тими пуршараф дур кардан мегирад. зеро баъди чунин амалҳояш дар Шахтёра муносибати ҳамдастҳои украинияш бо ӯ аниқ ба таври манфӣ дигар шуд. ба ҳамин тамом бояр дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.